дар ин дарс шумо чӣ тавр сабт намудани ҳуҷҷат маҳкам намудан ва боз аз нав кушодани онро меомӯзед. матни дилхоҳро мечинем ва ҳуҷҷатро сабт менамоем. аз сабабе ки ман матни тайёрро дар хотираи компютер нигаҳ медоштам, мо онро ба ҳуҷҷати худ мегузорем ва фарз мекунем ки мо ҳамин матнро дар ҳуҷҷати худ чидем. тугмачаи офисро пахш менамоем ва тугмачаи сахранитро пахш менамоем. аз рӯи муқаррарот компютери мо ҳуҷҷати моро дар ҷуздони ба ислоҳ папкаи документи сабт менамояд ва калима ё сатри аввали ҳуҷҷати моро ҳамчун номи ҳуҷҷат ба мо пешниҳод менамояд. мо метавонем ба ҷои ин номе ки худ мегузорем онро бичинем. беҳтар мебуд агар номи ба ҳуҷҷат мегузоштаи мо ба матни мо мувофиқ мебуд. масалан, аз сабабе ки инҷа дар бораи матни мо маънои матни мо дар бораи омӯзиши компютер меравад, мо метавонем инҷо номи ҳуҷҷати худро омӯзиши компютер гузорем. дар сатри имя файла мо мечинем номи ҳуҷҷати худро. омӯзиши компютер. ва тугмачаи сахранитро пахш менамоем. чӣ тавре ки мо мушоҳида намудем, дар сатри аввали барнома ки номи барнома навишта шудааст, пеш аз он номи ҳуҷҷат пайдо гардид, яъне омӯзиши компютер. акнун матни мо дар ин ҳуҷҷати мо бо номи омӯзиши компютер дар компютери мо маҳфуз аст. мо барномаро маҳкам менамоем, пускро пахш намуда документиро мекушоем ва аз ин ҷо чӣ хеле ки мо мушоҳида намудем, дар ин ҷо ҳуҷҷате бо номи омӯзиши компютер пайдо гардид. агар мо ба болои ин ду бор пахш намоем, ҳуҷҷати мо дар барномаи Microsoft 2007 кушода мешавад. агар мо дар ин ҷо ягон тағйироте ворид намоем ва хоҳем ки боз барномаро маҳкам намоем, аллакай барнома ба таври автоматикӣ аз мо пурсо мешавад ки ҳамин тағйироте ки мо дохил намудем дар ҳамин ҳуҷҷат сабт намояд ё ки на. агар мо тугмачаи нетро пахш намоем, ҳуҷҷати мо бе тағйироти кардагиамон сабт мегардад. агар тугмачаи даро пахш намоем, тағйироти кардаи мо ба ҳуҷҷат замъ мешавад ва ҳуҷҷати мо
маҳкам мегардад. бори дигар пахш менамоем. ҳуҷҷатро мекушоем. мо метавонем ба воситаи пахш намудани тугмачаи офис ва тугмачаи виход извор, яъне роҳи дигари маҳкам намудани барнома. акнун тарзи дигари кушодани ҳуҷҷатро меомӯзем. барномаи Microsoft Word 2007-ро мекушоем. тугмачаи офисро пахш менамоем. тугмачаи открытро пахш менамоем. ва аз ҳуҷҷатҳои пайдогардида ба болаи омӯзиши компютер мебием ва онро ва тугмачаи открытро пахш менамоем. мана тарзи дигари кушодани ҳуҷҷат. ё ин ки метавонем ҳоло мо бо тарзи дигар ҳуҷҷатро маҳкам менамоем бо пахш намудани тугмачаи офис ва аз рӯи хат тугмачаи закрит. ҳуҷҷатро мо маҳкам намудем. акнун тарзи дигари кушодани ҳуҷҷатро меомӯзем. тугмачаи пускро пахш менамоем ва аз рӯи хатте ки ҳаст последни документи мо метавонем ба болои омӯзиши компютер рафта онро пахш намоем. ногуфта намонад ки вақт аз оне ки мо ҳуҷҷатҳоро дар барномаи Microsoft Word 2007 мекушоем, дар рӯйхати последни документи рӯйхати ҳуҷҷатҳои охир кушодаи мо пайдо мегардад ва ҳуҷҷатҳое ки пештар дар барнома кушода буданд як як ба поён омада ҷои онро ҳуҷҷати нав ишғол менамояд. бори дигар барномаро мекушоем. дар барнома боз ягон матнро мечинем. фарз мекунем ки мо дар барнома матнро чидем. акнун мо чӣ тавр сабт намудан ва ҳамзамон ба ҳуҷҷати худ гузоштани рамзро ба истлоҳ паролро меомӯзем. чӣ тавре ки пештар ҳуҷҷати худро сабт намуда будем, тугмачаи офисро пахш менамоем ва тугмачаи сахранитро пахш менамоем. дар ин ҷо номи ҳуҷҷатамонро менависонем. барои мисол ҳуҷҷати даркорӣ ё метавонед дилхоҳ номи хосаатонро гузоред. дар сатри поёни ин равзана пеш аз тугмачаи сахранит тугмачаи сервис мавҷуд аст. онро пахш менамоем ва аз рӯйхати пайдошуда опши параметрро пахш менамоем.
дар сатри парол для открытия файла рамзи худро мегузорем. мисол 1, 2, 3. шумо метавонед дилхоҳ рамзи худро гузоред. дар сатри дигар парол разрешения записи боз мегузорем 1, 2, 3 ва тугмачаи океро пахш менамоем. дар ин ҷо компютер аз мо хоҳиш менамояд ки бори дигар рамзро бичинем. боз мечинем 1, 2, 3 ва тугмачаи океро пахш менамоем. боз компютер хоҳиш менамояд ки як бори дигар рамзро чинем 1, 2, 3. тугмачаи океро пахш менамоем. акнун ҳуҷҷати даркорӣ номи ҳуҷҷати мо тугмачаи сахраниро пахш менамоем. ва барномаи Microsoft Word 2007-ро маҳкам менамоем. акнун папкаи документро мекушоем. аз ин ҷо ба болои ҳуҷҷати даркорӣ, яъне ҳуҷҷате ки мо сабт намуда будем, мебием ва онро ду маротиба пахш менамоем. чӣ хеле ки мо мушоҳида намудем, аллакай барнома аз мо рамзро пурсо мешавад. фарз мекунем мо агар рамзро нодуруст дохил намоем, аллакай барнома ба мо ҳуҷҷатро намекушояд. яъне то мо рамзи дурустро ворид нанамоем, ҳуҷҷати мо кушода намешавад. бори дигар ҳуҷҷатро мекушоем ва рамзро дохил менамоем. бори дигар компютер аз мо пурсо мешавад, рамзро дохил менамоем ва тугмачаи океро пахш менамоем. ҳамин тавр ҳуҷҷати мо бо дохил намудани рамз ба мо кушода шуд. инак мо чӣ тавр сабт намудан, кушодан ва маҳкам намудани ҳуҷҷатро омӯхтем. дарси навбатии мо ба охир расид.